Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмуразия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун. Ба қадри имкон молоро пони навор кардем, навора пурра тамошо кунем. Иншоалло баъди бозор мерем. Як бародар аз Беларусия буқа ва гуноҷинҳои зотӣ овардагиам бародаро. Ҳавая мерем, навор мекунем. Шумо интизор бошед. کسی خریداری کانادیه میتونین خریداری کنین. ویدیو را دستگیری کنین، یک تایی لایک فراموش نکنین. در کامنتاری ها اقلا یک تایی سمایل کن باشه مونده بریم برادرو. همین لایک ها را یا نمود بزنین که ویدیو رنگ ویروس پهن شوه. نوار را سر میکنیم، نوار را پر را تماشا کنیم. نوار را سر کنیم از مول بازاری Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун аз хушхори савдошудагӣ, яке аз калонтарин хушхори бозор. Чанд савдо шуд? Оз як хушхора бигирем. 122 кило. 122 кило баромада ёй вес. 8500 сомонӣ харидааст бародаро. Савдошудагӣ. Барои буқа. Буқа барои бастан. Чанд қадар надоди якам? 10000 надодиш. 10000 надодааст. Чанд гуфти ба? 13000 муомила ҳаст. Мол беҳад кама имрӯз, а? Ҳариб ки мол нест. Ҳамин абшт буд ҳаво мана. Биё номерота бугу. Номерота бугу. Намемонӣ, майли, мебариш. Ай чанд гашт ба? Ай 10, ай 10 мегарда. Хулас, тамом. Имрӯз бозор маъни накард. Шура бинӣ, арташанбе аврор. 8500 савдо шудааст. Салом мекардаи қишко. Ана нархи гуноҷин бародаро 6000 муомила дорам. 52 кадеста, я? 52, 5200 яъни. Ҳамин чӣ моле ки папал шуд имрӯз видео мекунем барое ки молка бо. Гуноҷинча. Ина нархи буқо бародаро 10000 мега муомила дора. Бозор ай 8500 сар кардагӣ то 9000 кардеста. ҳозирашта додагӣ нест бародаро. имрӯз бозор маъне накард бародаро. ҳисоби боду ҳаво. Агар не иҷо пур мешид гашта намешид. Я намуд мол буд ки та гуноҷинча ҳар душ 10000 боз муомила дора. Бозор ҳичи накардай бародаро. Ҳамин гапа росташ, бозор ҳичи накардайша. Қапида истода. Ина бародаро буқа барои бастан парудаш баъзе хушро 18000 мега муомила дора. 16000 бозор кардеста мега. Ина саломо қабул кунед. Савда ёқ, а? Имрӯз савда нест. Болди габи. 16000 кадеста ҳозирашта додагӣ нест бародаро. нархи буқои калони фарбе. Калонтарин буқои бозор имрӯз ба фикрам ҳамия аз яки буқои калонтарин. 32000 муомила дора то 28000 зинда ба зинда савдо карда. Килобаркаш 50 сомонӣ кардааст. саҳари 584 кило баромадаги. 584 кило саҳари қатӣ баромадаги бародаро. 53 кило баркаш карда надодааст. Як кило баркаш савдо шуд буқа. 46 сомонӣ. Сесаду 32 килограмма 46 сомонӣ савдо шуд. Бuyam satildimi? Nechi bo'ldi aka? 16 yarim.
16 бозор ира просто барои килоша фаҳмида мондагиай фурӯхтагӣ нест. не наванги буқа бародаро 308 кило баромадааст. 15200 надодум мега. 308 кило вазни зиндааш. Сетта буқача савдо шудагия, харидагия бародаро барои фурӯш. 6300 ҳар сешам як хел нар. 6300 харидагия бародаро. нархои аниқоз 7000 тестагия бо муомила дорад. ира чанд кадака? 12 муомила дорад. бозор чӣ кард? 10200 10200 сомонӣ бозор кардаистай бародаро. ҳозираш ка додагӣ нест. буқаи зард. лайкора бизанед. видео ҳами ранги вирус паҳн шавад. бародаро буқаи карпат барои бастан 12000 нархаш муомила дорад. саҳари барвақт 11:30 кадай ҳозир бошад 11000 кардаистай. нархои ани 93700 не фан 3581 нагу чо мекунам? номерои мая чо мекунам? мефурӯшиш? айман нест гов чанд пул ака? 12000 буқа барои бастан буқаи сиёҳ барои баъзи бар буқаи чақон. бозор чӣ кад ака? бозор 10500 ҳозирашда додагӣ нест. бозор сустай имрӯз мувофиқи талаби подписчикҳо ин буқора бисёр гирифтага имрӯз фақат буқа гирифтаистем. номери телефон мемонӣ ака? не? тамом. барои подписчикҳо монад. подписчикҳои азиз ина буқои грейфорди қазоқӣ. ино смешини сементал, инои смешини лимузинай вайшамам хел. грейфорд сементали смешини буқои ки аз Қазоқистон омадагия килобаркаш 54 сомонӣ. муомила дора бо 54 сомонӣ муомила дорад. خب 52 کدای نداده است برادرها 52 سومانی کیلو برکش کرده است حاضرش دادگی نیست حاضر رقمش هم میفرستیم بخواهید تیار برای گوشت مرحبا رقم تلفن میمونی 00944 78 78 78 خریدار باشم مرحمت آدرس نوحیه جلالدین بلخی کلخوزآباد طرفی چپای این فرمای برادر ما رفته بودیم یا بریم آدمی بواری مقصد خریدار باشه زنگ بزنیم برادر 5 تا بقا برای بستن این بقای سرید خیلی که شما بسیار میپرسین برای بستن یا اینکه برای عدیر میگین همین عینی کشایده همین کلون شدنش میگیره ریسک انشالله کلون میشه همین 5 تا بقای 12000 سومانی باز معامله داره بازار نرخ کدای 52 53 سومون 5 تاشا یا جای 52 53 هزار سومانی 5 تاشا یا جای بازار کرگیه حاضرش تا دودگی نیست İkiz bula. İkiz bula. O, az номерош ҳам мепурсем бародаро, ида спринтерам фурӯшай мега, ози чӣ мекунӣ? Ҳакот бисёр рекламаи бисёри бадам нашо. Телефон номер қоясиз? Ҳа? Телефон номер. Майли 558 о 558 200 200 85 85 65 61 85 61 خریدار باشم مرحمت آدرس کلخوزآباد گلستان
савдо шидеста унаи гови гусаладор бародаро говам гови бад нест созай бародаршам дигашам саҳар бега 7 литр шир доштааст унаи гусалаш модача 17000 сомонӣ ҳозир яка савдо кардагия шкодеста маслиҳат кардеста яки шава мегира мерава 17000 сомонӣ савдош пухтагӣ истодагия савдо пухтагӣ буд 17000 сомонӣ маслиҳато пухт тамом чекша метия меброрад тамом рафт 17000 сомонӣ ровна гусалаш мода саҳару бега 7 литр шир хоб сини соли гов ё сеюм ша ё чорум гусалаш шохош дароз буда хоб бародаро савдо шид гови шведӣ гови қисир гови беҳад калон 695 кило вазн зинда дорад 30000 сомонӣ савдо шид 30000 сомонӣ мутаассифона ба гӯшт мерафтааст ҳам хеле гови зотӣ гӯшта меравад қисир будааст сад сумушкам 22000 сомонӣ савдо шид гови карпат кати гусалаи ҳасонш буқача будай оби сумуша аями гусалачаш мебура иншолло 22000 сомонӣ 100 сумушкам савдо шидагия 10-12 литр шир дора мана чочош ҳамиро камташ мошинда чишидай ана савди бори най чочош бародар най гусалаш якта мода будааст дигарош қушқор савдо шидагия 1,5 барачао ҳамаги 5 та якта мода дорад 4 таш қушқорча 1,5 савдо шид нархи қушқорои тайёр барои гӯшт куштан бисёр подписчикон мепурсанд она ҳар сеша 10000 надодааст бародаро килобаркаш 47 надодааст нархҳои ани 47 килобаркаш надодагия инора бо боникне намешавад барои гӯшта стойкаора бинед чиқор фасоли 1400 тако муомила дорам хоб 11100 сомонӣ бозор кардааст ҳозирашта додагӣ нест қушқорче нече 4200 ноя қушқора кардааст бародаро ҳозирашта додагӣ нест килога ҳам соряпа 47-48 килобаркаш пурсидеста чикои азиз наворро дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем ба қадри имкон навор кардем буқо барои бастан буқои тайёри калон савдо шидагишам якта дута попал шид хоб касе то ҳаминҷаша тамошо кард дар комментариҳо 100 бинависен 100%. Баъд яктаи лайкам фаромӯш накунед. Иншоалло пага молбозори Ҳоҷи Шариф мебудояд.